давлати тоҳириён. вақте ки хонадони тоҳириён по ба арсаи сиёсат ниҳоданд, хилофати аббосиён дар ҳоли заифӣ ва парокандагӣ қарор дошт. давлати тоҳириён дар асри нӯ дар хуросони бузург таъсис ёфтааст, ки асосгузораш тоҳир ибни ҳусайн аст. тоҳир ибни ҳусайн тоҷики ашрофзода аст ва ӯ дар шаҳри қадимии пушанги ҳирот чашм ба олами ҳастӣ кушодааст. хонадони тоҳириён дар сари қудрат дар хуросон аз соли 821 то соли 873 мелодӣ буданд. гарчанде ки онҳо дурудароз ҳукумат накарданд, вале барои озодии мардумони мовароунаҳру хуросон заминаҳои хеле муфид гузоштанд, зеро онҳо зери зулми аҷнабиён қарор доштанд. бераҳмие ки аббосиён нисбати бармакиён карданд, пеши роҳи мардуми тоҷикро гирифта натавонистанд. тоҳир ибни ҳусайн дар дарбори халифа маъмун ҳамчун як сарлашкар сиёсатмадор ба худ нуфузи хосе пайдо мекунад. соли 811 ки миёни ду бародар маъмун ва амин ихтилоф сарзаду сарлашкарони худро ҷамъ карда миёни ҳамдигар ҷанг карданд, тоҳир ибни ҳусайн аз тарафи маъмун меҷангид. ин ду бародар писарони халифаи аббосӣ ҳорунаррашид буданд. ҷавонпаҳлавони тоҷик тоҳир ибни ҳусайн барои ба сари қудрат омадани маъмун хизматҳои шоиста менамояд. халифа маъмун ҳам ин хубиҳои тоҳир ибни ҳусайнро фаромӯш накарда, ӯро соҳиби вазифаҳои гуногун менамояд. соли 821 тоҳир ибни ҳусайн расман амири хуросон эълон мегардад. тоҳир ибни ҳусайн дигар ба халифаи аббосӣ ва ё ба хилофати аббосиён итоат намекунад. амири хуросон тоҳир ибни ҳусайн фармуд, ки дигар дар хутбаи намози ҷумъа номи халифаи аббосӣ гирифта нашавад. дери нагузашта ҷавонпаҳлавони тоҷик тоҳир ибни ҳусайн вафот кард. ба ӯ ҷосусони халифа заҳр доданд. баъди марги тоҳир ибни ҳусайн писари ӯ талҳа соли 822 ба сари қудрат омад. дигар хуросон аз бағдод неву аз шаҳри нишопур идора мешуд. талҳа дар замони ҳукмронии худ муваффақ гардид, ки шӯриши дар Сиистон ба вуҷуд омадаро пахш намояд. баъди марги талҳа дар соли 828 бародари ӯ абдулло ибни тоир 828-844 ба сари қудрат омад. абдулло ниҳоят чусту чолок ва сарлашкари машҳур буд. солҳои 834-835 музофоти Сиистонро хушксолӣ фаро гирифт. абдулло барои бартараф намудани хушксолӣ аз хазина 300 000 дирам ҷудо намуд. вай тавонист ки волиёни саркашро ба ҳам орад. баъди марги абдулло писари ӯ тоҳири ду 844-862 ба сари қудрат омад. тоҳири ду дар ниҳоят соли 862 аз олам чашм пӯшид. ӯ аз падари худ ниҳоят зиёд корҳои давлатдориро омӯхта буд. дар ниҳоят
دولت طاهریان سال 873 از طرف یعقوب ابن لیث صفاری از میان برده شد.